Салом алейкум бачаҳо. Ана ки дарсда мо насиб карда бошад ҳисоб мусиқиро дидан мебарем. Шарик мебинем пешакӣ дар қисмати якуми таъриф тайёр карда гирдем. ҳозир анами навиштаҷот монда ва сурат пешакӣ тайёр карда мондагем. Ҳамаи ҳамида чанд қаиштаки ҳозир суратҳо монда ба расона ҳамаҳо дар сурат мебинем. Якм қафо сарф кунам, яъне тӯгмачае ки қафо мегзаронад баъда аябу сар мекунем. Хоб дошта бошем ин ҷое ки суратмонӣ бояд ҳамҷода якҷода имеҷи нависондагӣ бошад. Имеҷдам чия инвестан. Хоб импорт даромад предложение анамира тайёр кардам мондавнем дар ҷои манера снимки экрана сохранение форк ана хоб тӯгмачаи қафо мегзарондаги дигар мегӯем окей ва иҷода камтари шитку. Хоб anaqa surata image align center ast index image net image list name сурата чидан ака бармо барабараш кунам. Хоб ҳай ба ҳар ҳол инёро мо ҳаракат мекунем як кам як камони бадем шумо агар висвиси барам тавида мисол биномем инҷо бинем кнопкаи мо иқадар мешавад. мисол агар ихелам бигирем леҷада ҳавза дар пешравӣ ҳавза хона ба пешравӣ тӯгмачашон имеҷ имеҷ мо бирам инҷо пешон тӯза мекунем. пешон тайёр шуд. ду тӯгмачаро мо ҷош додем. покунем баромадмон илова кардан стоп бозе ки мо бинем дар ҷо бо чӣ дорем илова хоб стоп плей пауза ҳамин дорем ба фикрам бозе якум паузаро мебинем дорем якум импорт
Ana bu pauza paf. Paflamış. Peş baş. Stop. Stopом дошли. А игра такая отключена. Игры нет. Pauzada. Abi pauza xamuşa intiqal etməyəm. Vəzirləşdən kontekstdə. Gədə bu навиштаҷот میگیریم. Yine pauza. Artık play'e میگیریم yani. Nasıl کرده باشه. Hop image. Okey. Ya play atacağım mikini. Hop stop. Ne bileyim stop darıca olmuş o ya ki image. Okay. навиштаҷоти стопро маънуш мекунем. камтарам боша ине ҷош кардем. иҷода камбудӣ дар инҷо чӣ дистем ки ман покунӣ барома илова анагирам ягонҷода ҷош кардам дар кора. хоб ки боша еша фикр мекунем бо ҷобаҷӯш мекунам. мисол покунӣ удалид мешавад.
خب یادم اون توماچا مانده ایم. من همیشه میتونی رنگ رو برنگش کنیم. خب نصف کردی باشه یا همین تا